690 000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ дар Мардон. Духонагаи полноценнӣ бо таъмири нав таъмин мебошад. ҳуҷҷатҳояш 100% хоидави дӯстони азиз ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад, ки балкон ҳам дорад. суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. хона дар Мардон, кӯчаи Ҷомида ҷойгир мебошад. аз ин тараф калсевои Мардон ва аз ин тараф дӯстӣ хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ дуюм подъезд ва дар назди бино мактаб ва садик аст. дар ин тараф марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 53 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дар чорум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидави. хона аз ду тарафи бино треза дорад, бо таъмири нав таъмин аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад, чунки минтақаи беҳтарин мебошад. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад, ки балкон ҳам дорад. дӯстони азиз, ва аз балкон бинед чӣ қадар манзараи зеборо дида мешавад. нархи хона 690 000 сомонӣ. албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. ин буд ҳоҷатхонаву ҳаммом. мегузарем ба ошхона. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем, агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.